аксарияти зодагони тоҷикистон шиносномаи русияро ба хотири халос шудан аз монеаҳои уҷратгузорӣ ва осонии корҷӯӣ мегиранд. бештари онҳо то ин дам барои кӯчидан ба ин кишвар ва ё бо худ бурдани аъзои хонаводаашон ҳеҷ вақт шитоб надоштанд. сабабаш ҳамин аст, ки пули патент яъне намеспоридга ҳар моҳ 6000 ёки регистратсия намекунӣ ҳар моҳ. мери айнамиҷа озинама пага билет дорум мери 30,000 дакора ки мекунӣ. шаҳрвандӣ боша хуба. лекин фикр мекунам аксарият одамое ки масалан мехоҳанд ки шаҳрвандии россияро дошта бошанд шояд барои беҳтар кардани сатҳи зиндагии худшон бошанд. барои ҷои кор охир дуромадан штуб документ накунем ғам натиҳам. шаҳрвандии россия дар кор нест. мисол рол бозӣ намекунад. ай ёрдам мекунад ҳозираш да вай кай кифорашон бо аннулировать мекунад. соли гузашта беш аз 103 000 шаҳрванди тоҷикистон шиносномаи русияро дарёфт карданд. барои муқоиса аҳолии севумин шаҳри бузурги тоҷикистон бохтар ҳамагӣ 10 000 нафар бештар аз ин рақам аст. бино ба маълумоти вазорати корҳои дохилии русия дар 5 соли ахир ҳудуди 300 000 зодаи тоҷикистон шаҳрвандии русияро гирифтанд. ба гуфтаи сиёсатшинос Абдумалик Қодиров, дарёфти шаҳрвандии Русия дигар орзуи муҳоҷири корӣ аз Тоҷикистон нест. Сабабҳои асосӣ ба таҷовузи Русия алайҳи Украина марбутанд. яке аз сабабҳо ин аст ки ҳоло дар Русия даромад яксон нест. илова бар ин ҷанг бо Украина ва тарси шаҳрвандони мо аз бурда шудан ба ин ҷанг хеле бузург мебошад. дар худи Русия ҳоло ҷойҳои корӣ чандон зиёд нест ва ҳукумати Русия кӯшиш мекунад ки пеш аз ҳама шаҳрвандони худро бо кор таъмин кунад. илова бар ин ҳарчанд Жириновский даргузашт, аммо Сергей Миронов ва амсоли ӯ шахсоне ҳастанд ки аллакай даъват мекунанд ба муҳоҷирон аз Тоҷикистон шаҳрвандӣ надиҳанд. шурӯъ аз 5 апрел Думаи давлатии Русия дарёфти шаҳрвандии ин кишварро барои хориҷиҳо аз ҷумла тоҷикистониҳо осонтар кард. аммо ба гуфтаи Қодиров, сокинони Тоҷикистон барои дарёфти шаҳрвандии Русия дигар талоши зиёд нахоҳанд кард.